созмони ауфи байнулмилал тоҷикистонро аз рӯи нишондодҳои вазъи ҳуқуқи башар дар соли 2015 ва 16 ба гурӯҳи кишварҳои мавриди таваҷҷӯҳи хоса ворид кардааст. ин созмон зимни муаррифии гузориши нави худ ки дар шаҳри Москав баргузор шуд гуфт дар тоҷикистон дар соли 2015 маҳдудсозии сартосарии озодии баён идома ёфт. ба чанд созмони ҷамъиятӣ ки корашон санҷида шуд машварат дода шуд ки баста шаванд. таъқиби мухолифон ва созмонҳои оппозитсионӣ дар дохил ва хориҷи тоҷикистон шиддат ёфт. дар баробари хушунат инчунин ҳодисаҳои куштор ҳам ба қайд гирифта шуд, менависанд муаллифони гузориш. чанд фаъоли сиёсӣ рабуда ва ба тоҷикистон истирдод ва баъдан дар тундгароии мазҳабӣ муттаҳам шуданд, мегӯяд Amnesty International. ҳамин ҳолат бо вакилони дифоъ ҳам такрор шуд. шиканҷаву дигар навъҳои бадрафториҳо ба бовари созмони Amnesty International ба як падидаи сартосарӣ табдил шудааст. дар пайи ин маросими муаррифӣ хабарнигори радиои озодӣ дар Москав Акрами Абдуқаҳҳор бо Денис Кривошеев, муовини раиси барномаҳои Аврупо ва Осиёи марказии созмони Amnesty International дар шаҳри Москав суҳбате орост. У нас вызывает серьезное беспокойство многое происходящее в Таджикистане за последний год. Очень сильно изменилось. бисёр ҳаводисе ки дар Тоҷикистон мегузарад моро нигарон кардааст. дар як соли ахир вазъ дар ин кишвар хеле тағйир ёфт. пеш аз ҳама мо мебинем ки шароити кори мудофиёни ҳуқуқи инсон сангинтар шудааст. ҷомеаи шаҳрвандӣ таҳти фишор аст. кори бисёр созмонҳоро ба таври ногаҳонӣ санҷиданд. барои баъзеҳо ҷаримаҳои ҳангуфте муайян карданд ки тавони пардохташро надоранд. вақте ба ин ҳама нигоҳ мекунӣ, мефаҳмӣ ки дар фурсати муайян кори онҳо ғайриимкон хоҳад шуд. мо мебинем ки ин ҳодисаҳо ҷилои сиёсӣ доранд. баста шудани ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон танҳо ҳизби мусалмонӣ дар қаламрави Осиёи марказӣ ки узви парлумон ҳам буд, хеле нороҳат мекунад. аз назари мо ҳамаи ин амалҳо бо баҳонаҳои сохта анҷом шудааст. аввал ба онҳо гуфтанд ки бояд бо сабаби надоштани пуштибонӣ дар ҷомеа баста шаванд. баъдан дар як фурсати кӯтоҳ зидди раҳбарони ҳизб парвандаҳои ҷиноӣ бо иттиҳоми хеле ҷиддӣ боз шуд. шарҳ додани мафҳуми ин иттиҳомот душвор аст, вале яқин аст ки ҳамаи ин амалҳо бо нияти роҳ надодан ба идомаи фаъолияти ҳизб анҷом мешавад. инҷо бо як шеваи барои ҳукумат муносиб поккории фазо ҷараён гирифтааст. ин ҳама боиси нигаронии ҷиддӣ аст ва пеш аз ҳама аз он ҷиҳат ки озодии баён аз ҷумла дар бахши сиёсӣ маҳдуд мешавад. мояи дигари нигаронӣ сарнавишти ҳуқуқшиносон аст ки бо ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон иртибот доштанд. дар ин аснод таваҷҷӯҳи нокофии ҷомеаи байналмилалӣ ба ин қазия мояи дигари нигаронии мо мебошад. инҷо танҳо як сабаб буда метавонад ки кишварҳое метавонанд ба ҳукумати ин кишвар таъсир расонанд, аз кадом ҷиҳате дар Тоҷикистон манфиат доранд. агар ин манфиатҳо стратегӣ бошад, пас масоили ҳуқуқи башар гаравгони манфиатҳои стратегӣ шудааст. Для стран, которые могли бы повлиять на позицию правительства по этим вопросам, представляет какой-то интерес, стратегический иной, и стратегические интересы, права человека становятся заложником стратегических интересов. Наверное, в связи с этим внимания к таким процессам и осуждения происходящего недостаточно.